Labo соли барориш 2006 дӯстони азиз мошин вагон мебошад. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодаед. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 186,000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин 2006 55,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон 92 622 79 34. Мана боз Labo соли барориш 2002. Мани намуди бернаи мошин. Ҳей кафоша дополнительни бортои майкро пайваст кида баланд кидаги ҷои боркашонише. Мани намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. Инҷа ҷои боркашониш. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, CD-плеер дорад, дута электропакет, пробегаш 1 круг гаштагӣ бификро, 1 круг гаштагӣ. нархашам буд 42. нархи мошин 42,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 778 26 02. Labo соли барориш 2011 дӯстони азиз. инҷа намуди бернаи мошин. мошин вагон мебошад, нав вагон фрондагӣ гутавайкдосия. мани намуд аз кафои мошин. мани ҳолати ҷои боркашониш. аз дохили салон барои шумо маълумот бидем. ду электропакет, коробкаш механика, инҷа радиои филм дорад, пробегаш 1 пробег маълум нафаҳмидем. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 81 06. Labo соли барориш 2010. мани намуди бернаи мошин. мани ҷои боркашониш дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 375,000 километр. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 81 06. Labo соли барориш 2013. мошин вагон мебошад. ёдовар мешим краскаваш родной гутасяйни худаш. мани намуди бернаи мошин. ин қафоша ферма кидан ин бензин киштамондагӣ. мана ин ҷои боркашониш. мани намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ду электропакет, коробкаш механика, инҷа радиои филм дорад,
пробегаш ҳозир мефаҳмем 437 000 километр пробег. нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 66 69. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзат дореду дар фикри сафти он ҳастед? пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.